ҳамдиёрони азиз 11 сентябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар ноҳияи Шуғнон, деҳаи ноҳияи Ишкошим, деҳаи Кӯҳилал. ноҳияи Ишкошим, деҳаи Кӯҳилал. мавзеи Гулбоғ номондагӣ. мавзеи Гулбоғ дар хоҷагии деҳқонӣ бародарам Хусрав. Хусравҷон, ман ҳамин лаби дарё омадем. Аз дарё он тараф ҳамсоя давлат ҷумҳурии Афғонистон. Лаби дарёда ман мебинам ки шланго партофтагӣ ва оби қатрагӣ гузарондагӣ. ин дар мосоати 1 гектар бошад ме? қариби 1 гектар, ҳа? маҳо онҷа гирам. Инҷа буға шумо кардед ме инҷа? Ин меҳната? Давлаи ҳукумат шӯравӣ ҷо рушқа мекоридан, хай насосо дизело буданд. Ха, инҷа рушқа мекоридан? Дига он як санглох буд, санг панча чиндем, ҳамҷо ҳама санг буд. Санглох буд, сангаша чинде? Сангаша чиндем, и булор хай хоб баъз ҷоша задем, ҷо ҳам. Инҷа чӣ шинондагӣ будед ки чӣ дарахт нест? Як дута ҳаст, ё на инҷа ман мебинам. Зардолу шондагӣ будем асан. Чӣ ба ин дарафт ҳашта нест? беовида хуш шуд. ҳамин ҷаба беовида хуш шуд. о хандаовар нест ме? беовида инҷа хуш шудааст. о ана рафтудааст беовида хуш шуд. Чӣ ба? Барое ки дасти қин шуд. ба капелни хати капат када натонистед он асоса то автоуяи дарёво мекашаку. ҳамара қом ёран ҳамара чӣ мекунад? маҳкам мекунад. ҳар бор рафта мезани бу макам, мезани капелора макам мекунад. дар шумо оби 5 қум дорад. бисёр дар муддати бигем 5 минут мумкин 1 сатил 2 сатил қума мепартояд. барои ҳавай капелни арашани мумкин нашавад анҷа вазбин аст. шумо ҳамҷо як насосша партоед агар ҳамун пеши насос ҳамун насоси шумо аст, ҳамун насоси шумо аст. о ҳамҷо як насоси майдаҳа ки дигар партоед агар ҳамин оба боло партояд ҷӯйбор кунед ҷӯй қата намебиёяд. ман насоси майда 4 киловатта дорам, мо як кул кардагим. кулам доред ку ана оби кул доред. насосим сӯхт моторош 4 киловатта. насосон сӯхт. ҳамун кулда оба мепартояд, қумаш тахшин мешавад, дуруст? не вай ай поён мебурояд. вай об асти зери замин мебурояд. уро уни 4-5 метр кандаги ҳастам, ай таги замин мебарад филтровани об. баъд кашида метиҳад. мотори майда ҳамуҷо барои чӣ кардам сайдинини барои ҳамин капелни рашини. мотор сӯхт, хоруқ бурдам, мотка кардан овурдам, 1 дақиқа кор накард босӯхт. хай ноомади кор шудааст насосҳои нав часпонед агар. Хисравҷон, ҷураҷон, аку инҷа шумо чӣ мекоред имсол оянда? чормағзу тут бениҳоят нағз мешавад. шумо тутро шумо кунед, тутро хуш кунед. ман шуморо кӯмак мекунам ки дар душанбе фурӯшем худо хоҳад. шумо тут зор кунед, тути ҳамин мавиз мешудагӣ, тути хушк мешудагӣ. ҳамдиёрони азиз, акун меҳнати бародарон Хусрав бинед дар дарё насос мондаст. лаби дарёро лаби дарёи санглохро сангашро тоза кардааст. ҳамашро юнушқаам ҳаст, якта нимтада дарунаш пошидагӣ буданд. юнушқаам нест шудааст аз беобиё. об дар кӯза мо ташна лабон мегардем гуфтаги гапаш ҳамин да. об дар 5 метру инҷа об нест. дар 5 метр не охи ҳамин 1 метр ягон метр не дар ҳамин замин гӯя часпида рафтодааст. ҳамдиёрони азиз, ба бародаромон Хусрав мо якҷон ташаккур мегӯем барои ин қадар дар баландии 2600 метр меҳнат мекунад. заминро кофтааст, об атак замин оби софро буровардааст, насос мондааст, инҷо боғҳои себоро обод кардааст. ман навор гирифта партофтам. инҷа теплица кардааст. инҷа бо мехоҳад як маротиба ҳамааш пури зардолу кардааст. бечора сӯхтааст, аз беобӣ хуш шудааст. боз мехоҳад туту чормағз созад, шинонад. ҷураҷони ман, якҷон ташаккур ба шумо. раҳмат ба шумо. бе душанбе мо чиз кӯмак аз дасти мо мебиёд барои шумо мекунем. раҳмат ба шумо.